бачаҳое ки бе документе бародарои азиз мошинои сабукрав бе документ мумкин нестай вообще барои раҳ да посто ҳастай граница да фмс проверка мекуна бе документ умуман қабул намекунем фақат мигратсиони бояд дошта бошем просрочи набоша регистратсия агар гости задагӣ бошем бояд регистратсия дошта бошем работа задагӣ бошем муҳлат як моҳ гузашта боша бояд патент дошта бошем патент ба хотире ки дар границарам проверка ҳастай фмсай дар котелники ҳам автобусо истодагӣ ҳам проверка мекунанд баъд ягон шофир ҷавоб дода наметавонад вақте занг мезанед мебиёед мисол дигар ҷоҳо роҳитон мекунанд мебиед шуморо ягон кас ҷавоб дода наметавонад барои бедокумент бидантон ба ҳамин хотир пешакӣ документотонро соз кунед ё ки возвращение народина бигиред багажҳо мошинои сабукравда 20 кило то 20 килоро метавонед багаж бигиред главный в курсе бошен ки бе документ мумкин нест рафтан барое ки раҳода постода проверка мешавад нархиш билети самолёти қимат мешавад хубтарш ки возвращение народина гирем баъд биёед. Салому алайкум, хуш омадед ба канали Ройгон Авиа. Бародарое ки бениҳоят зиёд менависед ки бор имрӯз яъне навигарӣ барои шумо ин фурӯъеро ки мебинед фурӯъ бародаро барои шумо яъне сар додем ай Москва ба Тоҷикистон ғарз ай Хуҷанд Панҷ Помир ба тамоми гӯшаву канори Тоҷикистон дига метавонед ки биёрен озод яъне боротонро биспорен гарантиш қатӣ яъне фура қатӣ ай 100 кило ки зиёд боша бори шумо занг мезане рақамои болои экранда бародаро мошин қатӣ мерем ай дари хонатон мегирем хидмо мебиёрем ҳамаш гаранти қатӣ яъне пломба қатӣ то Қазоқистон ай Қазоқистон то Тоҷикистон пломба қатӣ мерава мераса чӣ хеле ки шумо упаковка мекунем бори хитона сурат мегирен яъне ҳамун хел дар Тоҷикистон бортона қабул мекунем. метавонед муроҷиат кунед ба канали Ройгон Авиа яъне имрӯз навигариҳо барои шумо буд ин навигариҳо ки то ки шумо бе ташвиш борои хитона аз Федератсияи Россия ба Тоҷикистон равон кунед ва боварӣ дорем ки шумо дар маъқул мешавад класси подписатсияро фаромӯш накунед поделиться кунед то ки дигарон ҳам хабардор бошанд яъне шумо метавонед ки бори хитона кадмое ки ай 100 кило поён дорем бор метавонед озод ба котелники биёрен занг занед ба складо ҳастай дар складо боротонро меспорен ва ай 100 кило ки зиёд боша занг мезанед мошино қади бачаҳо мераванд ай дари хонатон мегиранд бора мебиёянд.